Просьба бордюр бехатун паребрик плитка объеме калон худи шаҳр 2 моҳ то 3 моҳ кор дар широки речка кор 10 бача дар кор пага саҳар кор уҷа буромадан дар кор пули мулаш задешка надорад вовре метиҳад. шабакаи фикри шумо тақдим мекунад. салому дуруди бепоён ба кулли тамошобинони шабакаи иҷтимоии ютуб. бо шумо ҳастам ҳусейн нуруддинов аз канали фикри шумо. дӯстони азиз, як эълон, як ҷои корӣ барои 10 то 20 нафар. дӯстони азиз, эълони дастсрочно гуфти рӯсо аст ки ҳамин навора поделиться кунед. дӯстони азиз, каме ҳам бошад иншоалло сабоб мегирем. бародарои бекор ба кор иншоалло ба ҷои кор таъмин мешаванд. иншоалло 10 то 20 нафар бародари мо акои беҳрӯз ҳозир занг задан гап задан ки кор мақсад дастсрочни дилпурай бародаро, кор бехатон, плитка, ишқалиб кори роҳ бародаро, плитка, бехатон, перебрик, асфалт. дӯстони азиз, соати кори 170 сум. агар асфалт чанд каса мақсад тунук мекунед 180 рубле. дӯстони азиз, плаж дилпур 25 аванс бошад, 10 олик бародаро, пул мақсади барои пул бошад, пул дилпур. акай беҳрӯза ман хуб мешиносам. дӯстони азиз, ман номерои акай беҳрӯзро дар зери навор мегузорам. бо акаи беҳрӯз дар тамос бошед. дӯстони азиз, разнарабо чӣ мақсад лозим не, одаме ки ҳамин кора сарфам равад, перебрик мондан, асфалтнукунӣ, мақсад чиста хе барои ман намефаҳмам ин кора не. дӯстони азиз, ҳаракат мекунем ки мисол ҳама мефаҳмем иншоалло перебрика чӣ хел ришта мезанед, чӣ хел кор мекунем. мисол асфалта тунукунӣ ягон ҷои қини надора бародаро, ҳаракат мекунем ки ҳамин навора поделиться кунем. шаҳри Екатеринбург, дӯстони азиз, ҷои корӣ барои 10 то 20 нафар, шаҳри Екатеринбург, широки речка. дӯстони азиз, худо хоҳад ки ба ҷои кор таъмин шидед ва мақсад маслиҳат мекунед ба недалеко от работа найдёти квартира. иншоалло наздик аз кор меёвем ҷои хоб, мисол аки беҳрӯз меёванд, аки беҳрӯза ман хуб мешиносам. иншоалло плаж дилпур бародаро, ҳамин навора поделиться кунед. шаҳри Екатеринбург 10 то 20 нафар. желательно устоҳо, мисол кора сарфа мерафтагиҳо бародаро. баъд кати худтон мисол 2-3 разнарабо чӣ мегиред, якум очрат устоҳо мақсад лозим ҳастанд. ҳамин навора поделиться кунед. дӯстони азиз, канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. салому алайкум.